бо шурӯъ гардидани соли нави таҳсили 2025-2026 мо сафари нахустини худро дар доираи барномаи варзиш дар мактаб аз ноҳияи Ёвон оғоз намудем. макони сабти нашри нахустини барнома дар ин мавсим муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ҳамин ноҳия буда, дар ҷамоати шаҳраки Ёвон, кӯчаи Мирзо Турсунзода воқеъ аст. бинои ин муассисаи таълимӣ бори аввал соли 1975 дари худро барои толибилмон боз намудааст. айни замон ин ҷо 71 нафар омӯзгорро бо ҷойи кор таъмин намудаасту макони илмомӯзии беш аз 2500 хонандаи ҳамин маҳал мебошад. шумораи омӯзгорони фанни тарбияи ҷисмонӣ бошад 4 нафарро ташкил медиҳад. дар муассисаи мо 4 нафар муаллимони тарбияи ҷисмонӣ кору фаъолият мекунанд. ҷалби хонандагони мо бисёртар дар ҳамин фан бисёртаранд. дар ҳамаи озмуну чорабиниҳо иштирок мекунанд. ифтихорномаҳо бо медалҳо меоянд. ин бозии дӯстрӯякон ки хонандагони то синфи 1 муассиса ҳастанд, на танҳо як усули вақтгузаронии кӯдакона, балки оғози муҳаббат ба ҳаракат ва варзиш аст. маҳз аз ҳамин лаҳзаҳо ва аз ҳамин гуна бозиҳо шавқу ҳавас ба варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ шурӯъ мегардад. ҷисм ин ҷо ҳаракат мекунад, дил шод мешавад ва ирода тадриҷан мустаҳкам мешавад. ҳамин аст ки дарси тарбияи ҷисмонӣ дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ аз синфи ибтидоӣ то синфи 11 ба роҳ монда шудааст. мо дар як ҳафта 2 маротиба тарбияи ҷисмонӣ мегузарем ки баъзе дар толори варзишӣ ва баъзан дар майдончаи варзиш мегузарад. дар тарбияи ҷисмонӣ бо бозиҳои гуногун, масалан волейбол, баскетбол ва футболи хурде бозӣ мекунем. чун ба ҷадвали дарсӣ назар кардем, соати 4 дарсӣ басти аввал барои хонандагони синфи 8 ғ 45 дақиқаи ҳаракат, нерӯ ва беҳсозии саломатист, яъне онҳо дарси тарбияи ҷисмонӣ доранд. аз ин рӯ мо роҳ ба сӯи толори варзиширо пеш гирифтем, то бубинем ва ба шумо низ нишон диҳем ки дарси онҳо чӣ гуна ҷараён мегирад. чуноне медонем дарси тарбияи ҷисмонӣ ва умуман ҳама гуна машғулиятҳои варзишӣ аз иҷроиши машқҳои омодагӣ ё худ машқҳои гармкунандаи бадан оғоз меёбанд, то ҷисм ба ҳолати корӣ ва ё ба мавзӯи асосии дарс омода шавад. мавзӯи дарси имрӯзаи ин хонандагон яке аз бозиҳои варзишии даставӣ бозии волейбол буд. аммо қабл аз шурӯъ кардан ба волейболбозӣ муаллим ба хонандагон тарзи дурусти партофтани тӯб ва дигар махсусиятҳои бозиро фаҳмонду онҳо якчанд дақиқа ҳамин амалҳоро иҷро намуданд. ман фикр мекунам ки таваҷҷӯҳи хонандагони муассисаи мо ба ҳамин
дарси тарбияи ҷисмонӣ хуб аст. дар дарсҳо фаъолона иштирок мекунанд ва ҳамаи мавзӯъҳо барои хонандагон шавқовар аст. хуб аз ӯҳдаш мебароянд. сипас як гурӯҳи хонандагон, аниқтараш писарон, ба волейболбозӣ шурӯъ намуданду духтарон ба ҳайси тамошобин дар як гӯшаи толор нишастанд. бо шавқу рағбати зиёд бозӣ кардани писарон гувоҳи он аст, ки онҳо ба ин бозӣ ва умуман ба варзиш таваҷҷӯҳ доранд ва ин албатта хуб асту хушҳолкунанда. ман дар вақтҳои холигӣ вақтамро дар толори варзиши гуштинги ҷудо сарф мекунам. ман дар он ҷой 6 сол шуд тамрин мекунам. ман хеле медалҳо дорам ва ифтихорнома. ман дар мусобиқаҳои вилоятӣ, ноҳиявӣ, дар хатлон, суд иштирок кардам. ҷои дуюм, сеюмро ишғол намудам. баъд аз бозии писарон навбат ба духтарон расид. аллакай аз лаҳзаҳои аввали бозии духтарон кас гумон мекунад, ки онҳо маротибаи аввал волейболбозӣ карда истодаанд. оё дар воқеъ ҳамин гуна аст ё на? аз худи онҳо пурсон шудем. اولین بار بازی والیبال را گذراندیم و آنقدر خوب نتوانستیم بازی کردن. پیش از این با بازی های بسکتبال، بازی های بندپرک و ورزش گوناگون بازی نمودیم. این نمودی ورزش برای صنف‌های 8 درس‌های اول آموختنی گرفتن تو از بالا به هم دیگه گرفتن تو بس کنیم درس‌های آموزش است. بعد تکمیل دیگه آموختن مستحکم کردن با سامان بعد خواننده ممکن که بعد وای شود. از این اصول‌ها از این نمودها بیشتر آموزد. ҳангоми волейболбозии писарон ва ҳам духтарон муаллим бозии онҳоро назорат ва доварӣ мекарду дар ҳолатҳои зарурӣ хатои онҳоро ислоҳ менамуд. омӯзгорони тарбияи ҷисмонии мо маълумоти олӣ доранд. кору фаъолияташон нағз аст. қурбоно сарабек, гулов хайриддин, асои бобоазиз ино тӯли 34, 35 ё 40 сол аст ки дар ин мактаб кору фаъолият мекунанд. шогирдои бисёр доранд дар варзишот. гарчанде хонандагон аз ӯҳдаи бозӣ ба хубӣ набаромаданд, аммо кӯшиши онҳоро наметавон ба назар нагирифт. дарси волейбол якум бор бозӣ кардаем. мо миёна бозӣ кардаем, хеле хуб бозӣ накардаем. мо кӯшиш мекунем ки дар дарсҳои оянда хеле хуб бозӣ кунем. мо хеле дарсҳо шавқовар мегузорад ва ман мехоҳам ки бисёртар дарси тарбияи ҷисмониро бозӣ кунам назар ба дигар дарсҳо. дар чунин дарсҳо на танҳо маҳорати варзишӣ, балки қобилияти тобоварии бадан, сабр, ҳамдигарфаҳмӣ, қобилияти дарки нокомӣ низ ташаккул меёбад ва ҳамаи ин барои ҷисми насли наврас, ки дар ҳоли инкишоф аст, бисёр муҳим мебошад. сипас барои шавқмандии бештари онҳо ба ин дарс ва чусту чолуктар гардидани онҳо як лаҳза бозии шавқовареро анҷом дод. ҳамин тавр хонандагон бо рӯҳияи болида аз толор берун шуданд. дарсҳои тарбияи ҷисмонии муассисаи мо аз тарафи омӯзгорон шавқовар мегузарад. хеле ки дар боло гуфтем, кадом чорабинӣ мешавад, озмуне мешаванд, онҳо дастболо меоянд, бо ифтихорномаҳо, бо медалҳо мебиёянд ва аз тарафи муовини таълимӣ назорат карда мешавад. баъд аз анҷоми дарс таваҷҷӯҳ мекунем ба шароит ва фазои толори варзишӣ. мутобиқ ба бинои мактаб, ки замони шӯравӣ сохта шудааст, толори варзишӣ низ нав нест, аммо имконият медиҳад, ки наврасон ҳаракат кунанд
омӯзанд ва рушд ёбанд. مؤسسه ما بهر گذراندن درس‌های تربیت جسمانی ما همه نمود شرایط ها رو داریم. فقط در اینجا برای ما نارسایی گلیم ورزشی است که ما اینا در روزهای نزدیک برطرف میکنیم. کمتر تنکسی داریم. از آن جمله اسباب‌های ورزشی گیمناستیکی داریم هست و فقط مات کورپاچه همین نمیرسد. اگر میشد باز خوبتر میشد. در برنامه باز همین نمودها رو ما جا میدادیم. мактаб на танҳо илм меомӯзад, балки баданро низ устувор месозад. маҳз бадин хотир дар тамоми муассисаҳои таълимии кишвар, аз он ҷумла дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳияи Ёвон ҷиҳати хубу шавқовару мақсаднок ҷараён гирифтани дарси тарбияи ҷисмонӣ ва ҷалби бештари хонандагон ба ин самт шароиту имконоти зарурӣ фароҳам оварда шудаанд. برای جلب بیشتری خوانندگان در درس‌های تربیت جسمانی یعنی ورزشی ما با خوانندگان در مؤسسه در وابسته به روزهای تاریخی مسابقه ها بین صنف‌ها مسابقه ها تشکیل میکنیم و آنها را با مکافات های خاطروی از نام مؤسسه سرفراز میگردانیم. با امید اون که شرایط‌های موجوده ثمرانok استفاده می‌شوند و کمبودی‌های جای داشته برطرف، نشر امروزه را به انجام می‌رسانیم. ما رو در مکتبتون انتظار باشید. حتما وا می‌خوریم.